ассалому алайкум бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. Бародари азиз, апаву хоҳаро, аз шумо хоҳиш мекунем ки ҳамин навора паҳн кунен, да канса бародарҷоно тамошош кунен. илтимос мекунем ҳамин бародаро дар Камаз дар тарафи Хуҷанд бародарҷоно, бародарои Хуҷанд, бародарое ки аз Хуҷанд ҳастен, хоҳиш мекунем кадомед ки мешиносен, медонен, аз ҳамин воқеа хабардор ҳастен, ҳамин навори моро илтимос мекунем дар тамоми ҷо яъне ки паҳн кунен. Бародарҷоно, чӣ ҳодиса шидагиай? Ҳодиса ҳамин ки ҳамин ду бародар суратошон меброя, ҳамин ду бародар ана дар Камаз гов гирифтагиян, раҳда меоянд. Бародарои азиз, хеле ки аз пеш видеора диден, дар ҳамун ҷарида ҳамин хел ҷар мешаванда, дар ҳамун ҷарид ҷар мешаванд. мутаассифона як гов як гусалаша меёванд ё ки ду говша меёванд. ман ҳамта фаромӯш кардам бародаро ҳамун бародар чӣ хеле ки фаҳм мондакам. хулоси гап ки ҳамин ду говша меёванд бародари азиз, Камаза аз даруни ҳамун чӣ меёванд ва ҳамин ду бародар бенишон аст. можед ягон лави овда меёванаш, можед дар ягон ҷоҳо ҳамин хеле ҳодиса мешавад ки яке меёвенаш. бародарҷоно, хоҳиш мекунам бародари азиз, ё ки дар мо занг бизанен, телеграмаи мо ҳастай бародарҷоно, номрои моро ҳаматон медонен. бародарҷоно, хоҳиш мекунем ки ҳамира паҳн кунен, дастгирӣ кунен. ки хай бародаро оле мегӯянд ки барои чӣ ҳамин навора мекунанд? ба хотире ки бародарҷон, модар талхаш мекафа. ҳамин модар талхаш мекафа, дигар намедонад куҷо рав қапа. бечора кадом дари боша ҳамун дарора мезана ки фарзандома биёвам ё ки падарам боша. бародари азиз, ба ҳамун хотир хоҳиш мекунам аз шумо бародари азиз, ҳамин навори моро то паҳн кунем. бародарои Хуҷанд, ман аз шумо боварӣ дорам, шумо беҳтарин бародарен. ман ба чӣ хотир бародарои Хуҷанд мегӯм? мо нитоқи Хуҷанд, мо ҳамаи ҷо, Душанбе, Кӯлоб, Помир, Бадахшон, любой ҷо, Помир, Бадахшон, яъне ки ҳардаш як ҳастанд. яъне ки бародари азиз, мо ҳамамон бародар ҳастем. ман ба хотири ин суханҳоро мегӯм ки бародарои Хуҷанд мегӯм, штоби мотиватсия бигирен, ҳамин кора серьёзнитар бигирен, бибинен ки штоби паҳн кунен ки бародарҷоно, штоби ҳамун бародаро то ин ки ёфт шаванд ё ки дар ҳамин бародаро ягон кӯмаке ҳам шаванд. ягон сумпартои ягон чиз нест бародари азиз. просто навора паҳн кунен, дар ҳаққи хонаводаи ҳамино дуо кунен. аллоҳи меҳрибон нигаҳбонтон бошад.